Пӯшки хунук шид. Камтар шамол гарда ки бовар кун, рост хунукӣ ҳамиҷо омадиста. Хунукӣ мегӯ, рост ҳамиҷо омадиста. Ой, рӯз чота хунук шуда. Субҳатон ба хайру шодӣ бод, дӯсто. Чӣ ҳол доред? Кияй бедор, кияй хоб? Дар деҳа дигар аз ману аз мо хабаре нест. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Салом, чокади, брат, созӣ? Меша, раҳмат, соз, тенч, хуб. Икка нишон доди худа. Чӣ нишон додам, бародар Исмаил Сафаров? Чӣ нишон додам? Ва алейкум ассалом. Ака Исмоил, як кафеи тоҷикӣ биё, Калужский областда кушо нести исмда. Пул дар курай барои дар Калужский област кушодан, бародар. Пул нест айкиҷо. Субҳ ба хайр, шододӣ, Исмоил брат. Субҳ ба хайр, субҳ ба хайр. Чо карем? Меша, тенч, соз, хуб. Дар деҳа дигар аз ман. Э, навистана ёд гир аввал, Исмоил Сафаров, гизанам. Майли, гап нест, рӯй ку мегум, бародар Салоҳ Қурбонов. Майли, гап нест, рӯй ку мегум. Нависондаи бародарони тоҷик, раҳмати калон, Тоҷикистон ба пеш. Саломат бошӣ, бародар. Барои чӣ раҳмати калон? Бас ака. Аксия тамом шуд. О, аксия ҳозир тамом шудага. Поурум ай граница биёя, баъд аксияи фатиршурборо мекунем. Фатиршурбои номери як мезанӣ, ҳамбас кара мегардӣ. Номерои ватсап як бор зангтон бизанам. Номерои ватсапам +7 921 771 51 05 ватсап. Ва алейкум барсалом. Деҳа дигар аз ману аз мо хабаре нест, ҷуз ҳасрати дилҳо гузаре нест. Салом, салом, ва алайкум вассалом, ва алайкум вассалом. Нав навигарӣ, салом ба пеш нависонда. Ҳамин нав навигарӣ Насим бошӣ, дек ҷангас дора, дек ҷангас дора. Повур авқот кайса, охи додар май ош кайса, казанкабоб додар май ош каресай, казанкабоб каресай. Салом, ака Исмоил, айнои бачаҳои Қумсангир, мардуми Қумсангир зинда бошен. Салом али, бахшиш, як бори дига мегуфтед, акаҷо? Оли менависонам, як минут бе ам поёнда менависонам номромо. Чӣ бало дора, бо эфири ман намебурода поён? Чаро эфир набаромада истодааст? Набаромада истодааст эфир. Гуфтам, дар ҳамин поён нависонам номрома, эфир набаромадеста. Чӯй хеле бошад ку? Ака Исмоил, айнои бачаҳои Қумсангир салом. Мардуми Қумсангир чӣ ҳол дорен, эй? Созен, хубен, тинҷен? Аз ману аз мо хабаре нест, дар деҳа дигар аз мано. Алло. Вола ба салом. Мешава, алҳамдулиллоҳ, раҳмат, бародар. Соз, тинҷ, хуб. Дидан дар курайда, бародар. Ай киҷо ба киҷо? Ба фикрам, ҳамин саҳарӣ буд, ман худам дида ҷавоб дода будам ку. Кадом чизда? 38 278 рубл. А. Кам хеле. Саломат бош. 16-ҳумда, 16-ҳумда қимат, ака, 43 828 рубл. Салом, салом, салом. Дар бораи акропарто гап зан. Акропарто чия? Майли, хоб, бародарҷон, Алло нигаҳбон, саломат бош. Акропарто чия, бародар? Акропарто шуно дар бораи акроп а аэропорто. Ака Исмоил, риша давонди, ду шерка бисёр хурдоб хурдайда. Риш, ришао ба рӯзи 25-уми декабра чанд рубла? Ай киҷо дидан дар кора, бародар? Номро ма мегум, дар ҳамин поён нависонум, нашидеста нависонда. Охи нависта нашидеста, нависта мешуд, менависондум, номро ма мегирифтӣ. Охи, +7 921 771 51 05 номро. Дар бораи вазъияти аэропортҳо гап зан. Вазъияти аэропортҳо чо кардай, бародар? Панҷ бор омадам, ҳамун прямой рафтам, икара дилам чӣ. Панҷ бор омадам, ҳамун қати прямой рафтам, икара дилам дилам чия мега. Ман номерота дорум, ҷиян. Зинда бошӣ, ҳозир зантон мезанам. Гап нест, занг зан, бародар. Салом алейкум, ака, билети 22-юм чанда? Москва, Душанбе. Салом алейкум. Ассалому алейкум, тоҷик, раҳмат калон ба шумо. Зинда бошӣ, бародар. Барои чӣ раҳмати калон гуфтесай? Ку, как обычно, оби шӯрбо нест ку дар пешет. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Номеро тамом, брат. Номеро ма нашидесай нависадан поён. Алло. Алло. О, лаба. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Исмоилҷон, шумо? Бале, ман. Бозам ман аз Тоҷикистон, ҳамин воқеан оянда Санкт Петербург ҳам берун бурам ё чизи хӯрам хӯрам, пешобам пашнависта бия мешади 20 минут ба як бор вай мешавад. Простатит нашида бошӣ? Ман намедонам. Ол дар Тоҷикистон ёзӣ? Не, ман Санкт Петербург, метро Капитанскийга. Ман ҳамин метро Приморский дам, биё ҳаминҷа, як питабочка дро, як ҳиҷома бикун, соз меша, иншоалло. Гап нест, ман шабам сони соати 11 ба ком, рӯзи якуми чилба корхонаам, рӯзи якум ба кор. Меша, биё. Гап нест, ман занг зада будам, шумо Тоҷикистон будед, дозортон ваште буд. Гап не, гап немеярам. Гап нест, ман. Раҳмат. Брат, не спеши, можно чуть под +7 921 771 51 05. Салом алейкум, сози хуби? Меша, раҳмат, соз, тинч. Брат, не спеши, можно чуть, гуфтум ку. Зинда бод ҷаноби олӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. Ай, Домодедово ба Душанбе чанд сум ай рӯзи 25-ум? Алло. Салому алейкум, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом. Созия, бародар, тинҷӣ, саломатӣ? Соз меша, шукр, раҳмат. Шумо сози, хубе? Мешава, шукронаи Худо, бародар. Бародар, як савол доштум. Ҳамин паспорти мара як 8 рӯз, 9 рӯз шидай монданша, метавонам, брат, билет бигирам, бирам хона? Не, возвращение на родину ё равгир, ё паспорт мегирӣ, ба мерӣ. Чиба, мақсад ин ҳамо срок дора ку? Намеша. Намеша, ака, намеша. Намемонанд та гузаштан, ака. Чӣ баша, ман намедонам, намеша. Мери, паспорт мегирӣ ё возвращение на родину мери, мегирӣ. Мери, я возвращение на родину мегирӣ, мери ба. Гап нест, амира бифаҳмам. Ӯ рӯзам пурсида будӣ, гуфта будум таку. Фаҳмидим, ӯ рӯз гуфта будим, рости гапам хеле гуфтум, хая бурам, хеле телефонат кунам, гап занам қатид, мақсад. Майли, давай, хуб. Майли, гап нест, брат, раҳмат. Майли. Амаки, авқоти таҳмонда нестай, бирам гӯшнаем. Биё, авқоти номер як шахр, бародар. Наход ту таҳмонда хӯрӣ. Хе, биё, завтрак мекунем. Наход тоҷики ман авқоти таҳмонда хӯрад. Салом аз Масҷо, мардуми Масҷо, зинда бошед. Е, мачо бамурам, мачо гули гулунае, хоки қадамош. Зинда бошен, бародаро. Ака Исмоил, 12-ум то 13-ума билет Сургут, Хуҷанд чанд сумай? Ватсапам банависон. Ва алайкум барсалом. Чира ҷавоб диҳам, бародар? Чӣ нанависонди охи ҷавоб? Аввал навис, ба ман ҷавоб гардонам. Я одам нависонда, ака, ҷавоб гардона, илтимос, ки ҳичи нависагӣ нест. Охи, аввал ту навис ягон чи, ба ман ҷавоб гардонам, гу. Чӣ хеле нағз меша, раҳмат, бародар. Созтен, шумо созе, хубе? Ака, барои ҳиҷомакунӣ хондагӣ ё ту хов нестӣ? Не, хона дорам. Салому алейкум, Тоҷикистон, ба пеш, ба пеш, зинда бошед. Оҷали Хабиров, салому алейкум, соз, Исмоил, меша, раҳмат. Тоҷикам ман, тоҷикам, тоҷикам ман, тоҷикам, бо ватан ҳам ҷону ҳам тан тоҷикам. Хони ман хонин. Нигоҳ ки аз шеъра мехонам. Эй писар, бар дӯстон хизмат кунӣ, миннат макун, душманатро ҳам миёни халқ беҳурмат макун, мӯро ҳам заррае дониста озоре мадеҳ, як нафас ҳам аз сари худ дур ин ҳикмат макун. Давлати беинтиҳо бошад ба одам сиҳатӣ, аз пайи давлат матозу ҷамъу ғун давлат макун. Гуфт устодам: ба толеъу саодат то расӣ, ҳеҷ бо ҳамсуҳбати бад баъд аз ин суҳбат макун. Эй сарат аз санг бодо сахттар дар зиндагӣ, бо дили нозук ту бар сангдилӣ одат макун. Рӯ магардон аз забони модарии ноби худ, носипосӣ ҳеҷ гаҳ бар халқу бар миллат макун. Ана ҷура меша, раҳмат, созтен, чокари, бародар. Номери ватсап намедонам барои билет: +7 921 771 51 05, номрои ватсапи ман. Дилогоҳон, дилогоҳон, дилам танг аст, медонед, ҳадисам аз мақоли шишаву санг аст, медонед, намедонед. Гурӯҳе дар найистони замона най ранг мерезанд. Иними номери манай, номери ман ина нависондам, номери ман иними номерда метавонем ки, иними номерда метавонем ки вай кунем. Гурӯҳе дар найистони замона. Боду ҳаво чӣ хелай? Барф нестай? Барф назадай ҳозир. Э, задагай, барф задагай, камай, не ки хунук шудай, беҳад хунук шудай. Э, бира, гум шавай миҷа. Бала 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 наки мер ба ҳамрӯзӣ. Охи, ту пад эфири ман дуромадагӣ, ман неку, охи намефорта, бира, гум шавай миҷа. Е, худо гирад. Исмоила, реклама кунед, мано як мошин харам. Мошини чӣ хеле мехарӣ? Юна ду се мошина реклама кардам ку. Боду ҳаво, боду ҳаво созай, боду ҳаво нағзай, нағз, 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 нағз. Иними рақамҳои ватсапи ман ай поён да нависондагим ку. Онми мода шаво 20 градус шудесай, мода ӯ қад нашудай, оли ба 20 градуса нарасидаю, лекин хунук шудай. Салом ай Тоҷикистон, ака Исмоил. Салом, салом. Воҳ, мардуми Тоҷикистон, воҳ, шумо созе. Алло. Меша, шукра, раҳмат, соз, тенҷака. Пурсен. Акай, ай киҷо ба киҷо? Ай Москва, значит, Москва. Кадом чиза да, ака? Пага 38 500, пагои дигарам 38 500, пагои дигашам 38 500, пагои дигашам 38 500. Ҳами ино Жуковския. Ҷои Ташкента, Москва, Ташкент. Багаж хат ё бебагаж? Не, надоро. Багаж чанд килограмм? 27 500, 27 500, 27 500, 27 500, ҳамаш 27 500. О, ака Исмоил, я модари пира, я билети арзона меушад шабе то Казана. Дидан дар кора, бародар. Чӣ гуфтӣ? Ва майли, гап нест, ака, гап нест, гап майли, гап нест, бародар. Хоб, Саъди Шарифов, охи маъқулут неста, заблокировать ки, тамошо накунора. Ҳамин маъқулут нест, наки тамошо. Блогеро безор кардем. Чӣ изори туро набаровардем мо? Ягон тамон тӯҳмат наки, беизор карема мегӯӣ. Ту изор мепӯшӣ. Ман ҳоли изор та поён накардам ягон бор. Намефорад, наки тамошо. На, Исмоил, ҳамин масъалаи Бобо 88 дар бораи Маданӣ ҳаст, чӣ гуфтааст? Шумо чӣ мегӯед? Инсони хуб будай, худат гуфтум, фаҳмем фикрота. Маданӣ кияй? Чо кади, ака? Ҳичи, гаштем майда майда. Дарюм чӣ несода, дарюм. Э, навистана ёд гир, рав даф шав, охи худозада. Аввал навистана ёд гир. Мир ба ҳамон рӯзу дохил. Чӣ менависӣ, ман намефаҳмам. Дарюм чӣ маъне дорад? Ҳатто блогерҳоро сиёҳ кардан, рав навистана ёд гир. Э, мир ба ҳамон рӯзу. Ҳад як гап дар иҷа, як калима дар иҷа, як калима дар онҷа. Мир, охи. Бо пад медиро, мана сиёҳ мекунад, мана ғар гап мегӯяд. Меша, алҳамдулилло, раҳмат. Нависондагиш да сарум вайрон мешад. Мин мин мин. Ака Исмоил, ман як модар ҳастам, мехоҳам ҳиҷома кунам. Ҳиҷома барои занҳо дорӣ? Не, надорам ҳиҷома барои занҳо. Присо присос чӣ мега? Присиочрд. Э, Саъдӣ, э, мо намефаҳмем забони тура. Ту баъд бад кадом лавз нависондастӣ? Лукаяши чим чим. Е, худо гирата, ҳайвон, ҳайвон будай ту. Охи, ина би, пр чӣ, прсиочрд бо дар поёниш лукаяшини кекишини мири. Ва алейкум бар салом. Худат фақат савод надорӣ, нависонӣ бо рӯи ҳар чӣ мегӣ, а? Лаббай мир планета чира ҷавоб диҳам? Сара чӣ қотӣ мекушояш хон. Соат 9 саҳар. Ама каса меша соз тинч хуб. Исмоилбой ором бош, ором. Аз гуломия нависон. Э не, вай чӣ нависондагия намефаҳмам. Эй ватан, эй ватан, модари меҳан замин. Эй ватан, эй ватан, модари ҳастӣ ту, эй ватан. Салом алейкум, акай братан. Ва алейкум бар салом. Сози тинҷи бародарам, саломатиякот хубай? Чокарӣ? Мега як замон садбаргҳо бӯ доштанд, навъарӯсон дар чаман рӯ доштанд. Мардикорӣ пешаи мардум набуд, бонувон шавҳар ба паҳлӯ доштанд. То ки ороянд оламро ба меҳр, сарвҳо ҷо дар лаби ҷӯ доштанд. Зеби духтар буд мӯи томиён, тахтапӯпак дар сари мӯ доштанд. Дилбаронро бад буд сурма зеби чашм, усмаи дилкаш ба абрӯ доштанд. Бо либоси миллӣ пеши рӯи мо накҳати дилҷӯи ҳулбу доштанд. Медавид ҳар кас пайи моли ҳалол, дар дили худ тарс аз ӯ доштанд. Ишқро бас обрӯи тоза буд, ошиқон майли сари кӯ доштанд. Ҳеҷ кас бо шеъри кас шоир набуд, шоирон табъи сухангӯ доштанд. Хоб, боз мегӯям ба такрор ин сухан, як замон садбаргҳо ҳам бӯ доштанд. Блогерёро насиҳат кунед. Охи иними тира аввал насиҳат кардан дар кора, навистана ёд гир. Ношигирӣ ту бори насиҳатгар ман, насиҳатгари ба насиҳат муҳтоҷ. Мода шав шуд, шумода нав саҳар. О, мода саҳар шуд, шумода шав шуд. Салом алейкум, акай братан. Ва алейкум бар фатир шӯрбо дорӣ? Бале дорум. Исмоил сарта вайрон накун, ки ӯ асабото пиршавита дар корай. Вай савод надорад, ҳар чӣ менависонад. Рост, ёвонӣ ба фикрам. Не, ёвонӣ нестам, бародарҷон. Исмоила бераҳм бош. Зинда бошӣ, бародар, зинда. Ма да шеър нахон, бира бира. Ма ту да нахондаистем, ту садқи шеър шавӣ, саги лаин. 88 туғрӣ гуфт дар бораи мадани. Туғрӣ кияй? Ман намедонам охи. Э, кияй вай одам мегуфтаги кияй? Ман надидам видеоша. Эҳа, ин шеър пеш аз солҳои 90 нақл кардай. Салом алейкум. Созӣ меша, раҳмат. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом. Дилогоҳон, дилогоҳон, дилам санг аст, медонед. Ҳадисам аз мақоли шишаву санг аст. Медонед, намедонед. Ман надидам видеошо. Чӣ хеле видео карай, ман надидам. Гурӯҳе дар истоди замона ранг мерезад, най андар ранг афтод, найранг аст, медонед, намедонед, намедонед. Салом алейкум, бародар, клен нестай? Ҷои мо да, бародар, саҳариё клен нестай, фақат обед да сар мешавад то шава, то соатҳои 12 яки шава. Бачаи гумшудагии панҷӣ ҳичи нашуд, пайдо нашуда. Зелёный бозор мега доставка қуртоб дорӣ. Зелёный бозорш мо дар шаҳри Питер, Санкт Петербург. Гурӯҳе дар наистони замона ранг мерезанд. Гурӯҳе дар наистони замона ранг мерезанд. Казанкабоби динангӣ боша, ака Исмоил. Дина чӣ хеле буд казанкабоб? Нав каресай казанкабоб оли. Оли казанкабоба нав каресай, ози тайёр нашуда. Гурӯҳе дар наистони замона. Исмоил, оператор намешавам, вовремя занг мезанӣ, барои билет ответ наметаҳанд. Се билет гуфтем бихарем, ҷавоб надодан, ай дигар ҷо харидем. Додар майохи успеть намекунад. Заҳр бодо шири модар бар касе, ку забони модарӣ гум кардааст. Дина абедӣ не, казанкабоб нав кардесай. Ҳоли дохтан тайёр мешавад. Зелинбозор, Зелинбозорш киҷо дай? Ман намедонам дар бозор, дар Питер Зелинбозора. Бародар, ҷанги динангина тен шид қатш. Ҷанги чӣ буд, бародар? Ҷанг набуд ку. Исмоил, оператор намешаванд. Қуртов доставка дорен ё нависта. Ака Исмоилҷон, бинай Душанбе то Казан чанд сумай билет самолёт, ҳамун модарҷонда билет гирем. Гап нест, мебинем. Рости гапа бугум, ай казанкабоб оши паловхӯриро дам кардем, фарбеҳ шидем. Ака. Дига авқот хӯр бо. Оҳ, ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам, эй оҳ ватанам, ҷон ватанам. Билета гап зан, бародар, нависта. Билети киҷора гап занам, бародарҷон? Исмоил, ҷавоб надодӣ, раҳмат, ҷавоб надодӣ, раҳмат. Ҷавоб додистам ку, бародар. Алек Александр чӣ нависонда? Алек Александр ҷавоб гардонистам ман ялавохи ки наомада. Алек Александр шери нар ку, я сухан кун. Бобо, надидам охи, бародар, надидагӣ чиза чӣ хел ҷавоб тиём, бародарҷон, охи? Ай. Исмоилбой, савол ба ҷавоб надодӣ. Салом, салом, акаҷон, сози хуби, саломатӣ хуба. Мешава, раҳмат, билета гап зан. Билети киҷора? Билети киҷора гап зан? Ай Душанбе Казан гуфтӣ, ай Душанбе Казан гап нест сози, ай Душанбе Казан. Чандум числа? Чандум числара бинам гап занед? Душанбе Казан. Душанбе Казан. Душанбе Казан. Чандум числара гап занам, бародар? Числаша нагуфтӣ охи, числашам бугӯ. Ина мисол рӯзи ҳафтумда 13 500 рублай. Рӯзи нуҳумда 13 500. Даҳумдам 13 500, 11, 12. Короче, 11-умда 13 000-ай. 12-умда 13 500, 13-умда боз 13 000, 14-умдам 13 000. Ина, бародар, бо чӣ? Тоҷикистон чанд шуда? Ай киҷо? Ай ҳамин надидаи саволот, ай ай. Бародар, разборка да дилтонаги сарта вайрон кард, ягон дам неда як хел. Салом, ман арборе ки давқот хӯрдантона мебинам, хушум мера. Дина аяму Питер як кас қати гап задам, гуфтум ошои Исмоил тоҷика мебинам, хушум мера барош авқотош. Вай гуфт дафшку, авқотош маъне надорад, просто во просто воҳима мекуна. Яъне ай кадом курнамак будайда, авқотои ман номер як, ай номер як. Любой одам омадагӣ одам мехӯра, роҳат мекунад. Касе буда, ягон беақл буда. Алиҷон Ализода, дилхоҳ одамат биёин, авқотои мана хӯрен, хӯрен, ба баҳо тиен. Ака, ҳами чӣ хел кор мекунӣ? Ай билетфурӯшӣ як кӯтоҳ маълумот тиен, морам сар кунем билетфурӯширо. Нағз кор мекунӣ, созай, алҳамдулиллоҳ. Сари билет 500 рубл, 400 рубл, 300 рубл мемонад. Салом алейкум, сози, хуби, брат? Билет чанд сум боша 21-да? Ай киҷо ба киҷо? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Питер тинҷай, бедор, чӣ хел? Питер нағзай, нағзай, Питер созай. Ихай, биро, гум шава инҷа, намефорта паданала. Дами сари рӯз сари мана вайрона коқӣ. Баъд ота дорӣ, оча дорӣ, нагуфти анта сари рӯз одама сарша вайрона мекунам. Сина боз сарам дар хоридан дуромад. Шавка доштум, барои аввай мӯи сар моҳол мехезим, мешум, шона мекунам, мӯи сарам хушрӯ мешавад. Э апа, Тоҷикистон ҷон, ватанам ҷон, ватанам ҷон. Чӣ ака, ама сада коро соза. Тоҷикистон ҷон, ватанам ҷон, ватанам ҷон, ватанам. О, салому алейкум. Москва, Душанбе, Домодедово, кадом числада бинем? Гавзан, кадомеда билет дар кора, тез тез гавзане, бинем, ба гав занем. Киҷо? Ай Москва, Душанбе, кадом числада? Числаша сразу навис, навис, ай киҷо ба киҷо, числаша навис. Ман таба айҷа мебинам, ҷошта гуфтан мегирам. Ту ами як бор навис, бисёр нанавис. Салом алейкум, дар ошхонаи шумо ятимча обед ҳастай? Бале, ҳаста. Ятимчаш чӣ бошад? 21-ум. Салом алейкум. Ва алейкум. Клиентҳо ҳайрон шудесиян, зинда бошӣ. Исмоил банга зада, ҳуш надорӣ, нависта. Ман ҳамин чиза истифода намебарам, е бародаро. Ман вообще ҳамин чиза истифода намебарам. И чашмои ман худаш модарзод ҳамин хелай, ҳамин рожаи ман худаш модарзод. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Хоб, клиент 5-ум, 6-ум числа анам хе навис, тез тез. Яъне ҳамин рӯзу пага, пага да ҳастай арзонтар, 38 500 рубл. У вас бокал на столе стоит, он был сделан в Советском Союзе, у меня такие дома. Это не Советский Союз. Да, Советский Союз парчами Тоҷикистон набуд. Я не могу вам объяснить, но это недавно устроили. Ака, мо як 40 нафарем, зодрӯз дорем, меша гузаронем? Не ки мо ҳофизи живой дорем, меша, майли, биёем. Москва, Душан, фақат спиртной набоша. Ино намегиранд, дурӯғ сарта вайрон мекунанд. Москва, Душанбе, 9-ум числа, 38 500 рубл. Ино намегирам. 21-ум числа Домодедово, Душанбе ё Внуково боша, чанд сум боша, раҳмат пешакӣ. Домодедово, Душанбе, Внуково, 21-ум числа да ай Москва, ай Жуковский даже 43 500. Акай Шарофиддин, субҳат ба хайру шодӣ бод. Чо кардӣ, ама нақс? Қати подписчико чақчақ дорем? Ой, нимиҷа қати бародаро иқа чақчақ дорем. А, простите, весь бокал не видно было. Да, вот это вот такие бокал у нас. Мо патриоты. Ростай бокалат парчам дора. О, надеси. Такой счастливый. Спасибо, Константин. Салом алейкум, Исмоил. Исмоил К. Исмоилов. Исмоилов. Бале, фамилияи ман Исмоилова. Исмоилов фамилия. Дило наздик касе биншин, ки аз дилҳо хабар дорад, ба зери он дарахтеро, ки ӯ гулҳои тар дорад. Дар ин бозори аттора марав ҳар сӯ чу бекорон, ба зери он дарахте рав, ки ӯ гулҳои тар дорад. Салом алейкум, бакала бераҳмаш. Бале, бачаҳои нек, бачаҳои Карими Исмоилов, зинда бошӣ, бачаҳои Карим Исмоилов. Имрӯз одих не, одихам не, бедор аз ҳар рӯз хоб дорам, чӣ хел дорам, кафе хӯрдисам, бо хоб гуфтисе, тоба. Питерда тенҷи ина мардум уже кор буромадиян, кор карисиян, аллакай саат 10:30 шуд. Мардум ҳама қафои кору боруш. Ассалому алейкум, Анна 22, воҳ ношигрила вот шуд. Лав пав роина ки дафшав да бало намоним ону ба меди эфир кунем. Вазъият дар Питер соза. Вазъият Питерда нағзай, нағз. Як дил мега буро, буро, як дилам мега наро, наро, бовар надорам, бидон, бидон, таркат накунам. Шоми кӯчаи зибо, зибо, сайри кӯчаи шабҳо, шабҳо, бо ёди ту ман ҳар рӯз ҳар ҷо дар интизорам. О, як дил мега буро, буро, як дилам мега наро, наро, бовар надорам, бидон, бидон, таркат накунам. О, визаи Турсия, салом алейкум. Биё ку ака, чӣ хели? Чо кари таара да дастат? Намазур? Коро даст, кор рафти чӣ? Ё кор омада? Нағз кари ба худо. Гузар чӣ накунам, мешавад. Яра нав харидӣ? Визаи Турсияра мега мефаҳмиде. Ман намефаҳмам, бародар, визаи Турсияра. Ва алейкум ассалом. Ака Исмоил, кори маро буд накардӣ. Чӣ кор ай, Одил? Кори ту чӣ кор ай? Султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ, дарвозаҳои диламро шикастӣ, шикастӣ. А? Аста. Ай апа. Чӣ тайёр ай? Казанкабоб, қуртоб, шӯрбо. Як шӯрбои нағз бардорам, якада мандам, якта бардор, ба аввал якада бардор ба манда. Гузар, акаҷон, шин иҷа, уҷа, як ҷода гузар, шин, ака. Як шӯрбо. Айди ватсап ношигрӣ сарат шава. Охи, охи, нахост сураро дар эфир хонанд. Мр ба амрӯзӣ баъд сура хонум бо ҳами ту менависонӣ, ки ҳамара хато хондӣ. Салом, салом, ва алайкум барсалом. Султони қалбам ту ҳастӣ, ту ҳастӣ. Меша, алҳамдулилло. Тоҷикистон рафта будӣ? Салом алейкум, ва алейкум. Ва алейкум ассалом, ва алейкум ассалом. Шоҳсанам Ҳоҷибаляева. Э, бародар, ина рақамҳои телефонам дар поён, охи, рақамҳои авиакасса дар поён. Таб таб навис ҳамуҷа. Чӣ гапе дори, ҳамунҷа навис, дар иҷа нанавис. Сиёҳ ё кабуд, акачо? Сиёҳ. Ҳамун суратҳои ҳуҷҷатҳоро як бор роҳӣ кун, ман дар телеграм як видеош мекунам, мепартом, иншаалло, соҳибиш пайдо мешавад. Салом алейкум, Тоҷикистон. Ва алейк салом, алейк, ва алейкум ассалом. Расул Марио, Марио Расул, салом алейкум, ака, билет чанд сумай? Билет дар киҷо ба киҷо, бародар? Барои занакҳо кор аста, повар мегирӣ? Чӣ кор мебиёяд дастат, ака Исмоил? Чӣ хеле меша? Раҳмат, Расул, соз, тинч, хуб, саломатиёт хуб, ахта, ҳама тарафа хубӣ. Нархи билет Сургут Хуҷанд чанд сумай? 12-ум, 13-ум билет Сургут Хуҷанд ҳозир мебинем, бародар. Нархи Сургут Хуҷанд пурсида. Ай дил. Сургут Хуҷанд, Сургут Хуҷанд кадом чиза гуфт? 12-ум, 13-ум, Сургут Хуҷанд, 12-ум, 13-ум. 23 000 рӯзи 12-умда, бародар. Закази тӯй рафтеси чанд? Те, шумо девонаен, чиен? Чӣ хели закази тӯй? Ман ҳофиз нестам, гаран. Одам дар комментарий нестада: «Исмоил, закази тӯй рафтеса, чандия заказ?» Ман ҳофизӣ мекунам камкам, фикр кардам, ман ҳофизам. Аз ғарибӣ, дӯсти азиз, салом алейкум. Шоми кӯчаи зибо, зибо, сайри кӯчаи. Ман найрӯйхат ягон маълумот надорам, намефаҳмам ҳамун чиза. Ҳар як кор тов дора, харсворӣ ки тов дора. Ака Исмоил Жуков. Дар Тоҷикистон буди ё дар онҷа? Ака Исмоил, Жуковский Душанбе то 12-ум то 20-ум числора чанд сум аз Жуковский Душанберо ҳозир мебинем. Жуковский Душанбе 41 500 рӯзи 12-ум, рӯзи 20-ум боша, рӯзи 20-ум боша, 43 700. Ина, ака, билети Екатеринбург Душанбе чанд сум, ай кадом числада? Нависондаи тоҷик бояд бипарад, о, бояд бипарад лаба. Чун рӯй мекунанд, рӯй мекунанд ша инҷа. Ҷамъ мекунанд, ҷамъ мекунанд, рӯйшон мекунанд. Чӣ проблема мешид? А ина проблема ҳастай бо. Не, намебаранд Красный Селам, аэропорта ҷамъ мекунанд, ҳаминҷо рӯй мекунанд. Гап нест, Одилбой, биёхӣ. Акаҷон, чандсолаи? 32 сола. Чанд? Русия 153? Девонаи ту, чӣ ту, Русия 153 нагӯй, ҳаминҷа хез гирам тарафи банкомат, то банкомата ҳаво қати парон. Санкт-Петербург Худжанд ближайший билет чанд? Брат, насчет самса у меня с тобой так разговор есть. Сейчас, подожди, я микрофон. Если такой будет, больше не возьмем, скажи ему. А? Муртазои хак салфетка темҷа, як салфетка те, Муртазо. Чӣ ҳаста? Як сағираи Нусрат ном дора, ай номи одамои калон гап мезананд. Кӣ бошавад? Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Салом алейкум, сози хуби, ака? Меша, раҳмат, соз хуб тен. Алейкум салом, ва алейкум. Булбул Тошакова, Булбул номи аҷоиб, Булбул. Ака, барои ҳиҷомагирӣ хондаи? О. Салом, ва алайкум ассалом. احوال زار دلارا دادی. Майли, хоб, бародар. Азимов Иззат, ай Исмоил мега: ай Худо битарс. Алҳамдулилло, метарсим. Ту кӣ хеле писи? Ва алайкум ассалом. Кадом ака, ватсаптон дидам, дидам, ака. Ҳолиам ҳамо повари Очи Акбар кор мекунад қатид? Ҳолиам не, не, кор намекунам. Сағирача, дастота нашуста эфирдаи шуштагим гарангиде. Ман ай саҳар ай хона омадагим, ай кор хона биромадам, ай сими саҳар ай дар ҳамиҷа шиштам. Ман даҳум кружка чоя хӯрдум, бо мана. Худо нав ай хоб хасти, хиёл карди ҳама ранги тай. Салому алайкум, сози, Шери Ваҳдат. Мешава, алҳамдулилло, раҳмат, соз. Маҳмуд Юсуф. Ман намегӯям, ки эй чарх, маро саргардон макун, чӣ мегӯӣ бигӯ, муҳтоҷи номардон макун. О, салому алейкум. Алейкум салом ва раҳматулло. Чӣ ҳол дорӣ? Мешава, алҳамдулилло. Чӣ хеле, акай Бобоҷон? Алҳамдулилло, Аллоҳ баракат. Бобоҷон. Чӣ ҳол дорӣ? 88-и причёска. Бовар надорӣ, причёска ана? Бобоҷон, 88-и причёска. Хай, пеш Бобоҷон 88 кал мегуфт, ҳоли причёска дига. Чӣ ҳол дорӣ? Сарои? Э, бача, ин на самом деле хела буромада, эй. Ҳол иншалло 2 моҳ баъд дига Бобоҷона мебинӣ, кору бора мебинӣ. Хела буромадай, мардак бурӣ. Коро хубанд, тенҷе, саломатӣ хуба? Меша, раҳмат, соз, тенҷ. Алло баракати. Здравствуйте нависондагӣ, ай чизо кашмеса. Чӣ ҳол дорӣ? Коро чӣ? К вам едем, к вам. Кай? Ҳозир? Ҳо, сафар баси Питер. Биёен охи, хуш омадӣ, биёен. Хуб, тенҷ. Мошин қатӣ ё самолёт қатӣ? Ҳам як мошини писидагӣ бирам, бачаи ҳамшаҳр то. Мошин қатӣ омадасӣ? Мошин қатӣ, она мошин дар ҷеста. Ба чӣ қад? Ҳа? Чӣ қад дур истодай? Як как хоб кардам, шаб хоб накарда будам, камака хоб кардам, панҷара шудам. Иншоаллоҳ мерам майда майда, майда майда. Ина дӯстам, ҳоли як 5 соати дигар раҳай, майда майда. Биё. Ҳороч хел хуб, тен, бачаҳо созе. Ассалому алайкум, бародаро меҳрубон, ҳама нағзе, тенҷе? То омадан обед намекунем, биё, ба обеда ҷой мекунем. Эвола, иншоалло ба пеши шуморо як мумкин ба абитора мера, ба вегаёро мерасам, ба шава мерасам. Хуб, тенҷ? Меша, раҳмат, гаштем инҷа, зубочистка хӯрда. Якти масъала ҳечкам ё якам мегири, бачам, ҳеч ка ба ту намедрояд, бо хӯрданоша намегӯй. Бобоҷон, бародар, ай хеле нагӯеш. Э, мардум, шумо ами нисбати ҳамин бобоҷон беҳурматӣ кардестен. Да ҳамин комментария гапои ноҷо наген охи. Хести, бародар? Ай, хуш омадӣ, ака. Бо биё. Шӯрбо чӣ хел буд? Нағз буд охи? Ҳоли манам. Бача, ба ман як квартира биё, ки семья каси омадаистам. Э, не. Як ҳафта, о, як ҳафта ина қади бачаҷонам, ба худо. Да ҳамун территории худу да просвещение да мага намёви ягон тохи? Ин да ман дига кор қати меом, унҷа намеом. Аа. Ҷо реклама харидагиам, я реклама харидагиам, ҳамун ҷо омадаистам. Не, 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 перевода. Бобоҷон, мара як бор талоқ қурбон. Рекламаи чия вай? Рекламаи мӯи сар, яъне ки ман гуфтам, мӯи сарам бурая, шумо дига одама мереза, иншалло. Ба ҳамн хотир як ҳафта ина ман реклама серьёзно омадам. Албатта ки сумшу нагирифтам баъд. Хай, аки, шумо калон кору бортон ба хитона. Ҳай, дига мара кал нагир, дига мара кал нагир. Дига мана кал нагӯ. Чи дӯстам, багона, ба худо, як маъруф гу омадаистам, иншоаллоҳу, як квартира семейный оилаам, бачам катем. Ози маъруф ховай, ба фикрам. Хай, хеза, майли, ман ҳамиҷа. Якм биёй, ҳар моҳ, ҳар ҳамун як ҳафта ина сум кун метини, биёй, як моҳа бигирес. Дуогӯ боше, бародар, Аллоҳ баракат диҳад, иншоалло. Майда майда омаайсада. Оли то ту мераси, ки маъруфам мераса, вай худаш ҳамун чиғото мебиё. Эоли я 5 соат баъд ман мерасам. Ман, ака, чанд кадом шояд э нархша навис, чанд сума чия? Шӯрбо буд, бо чӣ буд? Шӯрбо 250, нон 200. Нон ята буд ё нимта? Ята 290 сум. Бачаҳо, бовар карде? Бачаҳо, бовар карде? Бачаҳо, ин ҳа мӯи сар гап. Ман Исмоила гуфтам, ки оли, иншоалло, дафъаи дигар мебинӣ, мӯи сарам баробари мӯи сари та. Не, на самом деле мӯи сар буромада, не ки чени мӯи сари ман намешавхи, аки. Я ҳамардак мегум, ҳар чизе ки Аллоҳ дод, бояд он неъмата подош кардан дар кор. Э, бача, як зану шу ҳастанд, чӣ доранд, регистрация оригинал доранд, фаҳмидӣ? Ҳамун дар онҷа Питерда бекоран, ягон кор пор нест. Чӣ кор метавонанд айдастшон? Чӣ кор мебиёхӣ? Намедонам, ҳоло баъдтара, хай, эфир ки бирой, ба пайваст мекунем, як кор. Ё гу дар группа нависонум, кор пурра, ямқа коргар. Ҳозир пеш ҳамин омадан гуфтан. Одам намеёванд, дига кор рехта. Санкт Петербург 489 километр навиштага. Ина хеле кор дар кора гавза инҷа, ман бачаҳоро гум, кор пурра. Вайта, иҷа ман номерша гуфта наметунам. Ай, бугӯш, ба ҷои мана биёя. Ба ҷои шуморао? О, бугӯш, биёя, ба ҷои мана биёя, гу. Иншалло, хайр, чӣ шава, баъд ба шумо пайваст мекунам. Бародаро, Аллоҳ хайртон диҳад. Бачаҳо, Питер ина мо бо меҳмонӣ рафта ҳастем. Кору борум боз соз шид, алҳамдулилла, корум беҳад соз шидаги. Ҳозир, шукр, ҳоз мошин садатай по бо я гап хабар да ҳаво. Хуш омадӣ, бародарҷон, хуш омадӣ. Ара тагир, ара дар ёд наброя. Майли, хуш омадӣ. Ҳамҷо як салфетка бач. Ман намедонам, ҷое ки рекламаш рафта истодам, дар кадом территорияи Питера, ба худо, намедонам буди. Ҳамун ширкат, ҳамун компанияи Оғузмед. Ҳавая я? Бале. Оғуз Медиа буд, чӣ буд? Бачаҳои туркменам ку, гуфтам, мӯи сарам бироя, ба тамом, шукр, я маблағи хубум додан, майда майда ина майда рафта истам пеш. На ғалтида мода ята рекламаи ба қувват морам битаҳам бас. Аллоҳ хайрат ти. Охи, ҳамин баъзеш дар лангарӣ меғалта. Ман завидовать намекунам, алҳамдулиллоҳ мегум, бародар гуфтаиста ба мана намеғалта, мисоли гап. Бо давон меғалта, дар лангари намеғалта, ҳамин хел аст. Он аудитория кам калонтар, аудитория аз ин барои ки ҳаррӯза дар эфири, ҳаррӯза ин хуб аст. Ана як ҳафта. Ман қатъи Аллоҳ ҳамин хайр реклама кунад. Э бародаро, ман дар Эй, ман қатъи ҳамун рекламодатело договор карда наметавонам, фаҳмидӣ? Дилам наме рум намеша. Вай, ту худат накун, манам Ай наметунам, ман саида подключать мекунам. Ай изома ҳушу мера, саб сурх мешавам, гав зада наметавонам. Ту вай, ту манам наметунам, саида подключать кун, Саид мекунад чахчах. Манам наметунам қатъи ӯ гап зада. Яхе хай бародар мега, ом мешам, бепулш мекунам, мерава. Ременти бехатарира банд мега, рост мега. Азат Назар ҳамин Бародар суҳбат охи дар оли мегуфтум, астағфируллоҳ. Ҳечи нагу, ҳечи нагу. Бародаро, як ханда куне гула бихандон тасад қаус чӣ бисмой? Ом худои бародаро, ҳеч ташвиш нашед. Алҳамдулиллоҳ, майда майда рафтаистем. Ҳамин қадар раҳи сафаром як чӣ мегум, алҳамдулиллоҳ, фарзандом дар ақиби мошинанд. Фақат як бор бияза нестам, просто барои худтон фаҳмда насрим хубай мегум. Аллоҳ лаънат кунад хиёнаткора, ҳаромхӯра ва туҳматиша. Хуб, Аллоҳ лаънат кунад туҳматиша. Хо ман бошум, хо шумо. Аллоҳ насиб накунад, соқ саломат ба ҷома нарасам, ҳаққи як муҳоҷира бихӯрам. Нахӯрдам, бародаро. Шумо ҳоли намедонед дандун барои че, чӣ медонем маззаи бедандун меоли. Агар лаззати чиз дунё зами дандон буд, безами дандон ҷаҳон зиндон буд, дурӯғ аст. Сад каволоса сон гав мезана, ҳама ҷора нақл мекуна ҳама. Чӣ? Нарисондай, бобоҷон, я реклама накардӣ, пересадка волоса дар куҷо кардӣ? Мекуна ҳозир реклама. Бачаҳо, сар Санкт Петербург бие, инҷа бо кадмет кал ҳастӣ, биёе, бачаҳои кала дар назар дорам. Инҷа скидка тамоман зур, скидка 20 000, 30 000. Худам ҳамуҷа бошам, гаранти хати худам пирасад мекунам. Ҳол дигар мерад гап сар дан, гап прическа. Иу! Оли кало хадавой шудаган, медонӣ? Немдонам, ман дигар кал нестам, тамом. Исмоила бераҳм. Дар як ҷангал омада истам. Ай худованд соқ саломат биёи, сафари бехатар биё, ба ҷо макон тарасу рас бо, иншолло. Дар скорость 120 чиқида истодам, бачаҳо, 120. Остай ки сахти бадай накунӣ. Охе, алҳамдулиллоҳ, ту сода 160 ин нормальный барои мо. Средний. Дар ин раҳи платный 4500 сумак та мегиранд. И бовар ки ҷигарот мереза. Кроме ту, Азаб Назар, ягон кас аҳамият надодеса. Ҳамин туи кунковак борӣ, ама чиро аҳамият метиҳӣ? На те аҳамият худо бигирад. Мана душном карасодай. Нависондай ки худо Худо як рӯз мезанад, ки ай фарзандот мебинӣ. Оли як ҳамин одам як нуқта гап гуфт, барои одами ба ақл ҳамун гап бас буд. Ҳамун як сухане ки кард ку, ҳамун гап барои одами ба ақл басай. Одам ба ақл бояд фаҳма ба хича. Фаҳмидӣ? Ҳамин одам Намефаҳман охир. Худо аввал ҳаромхӯра несту нобуд кина мега, баъд ҳаром, баъд тӯҳмат на мақсад. Ҳамин дора ки ҳамин одам. Бародаро, оста кара истодам, серьёзно, баланд, скорость баланд намерам. 120, иҷа 110 ҳай, 120 майда майда мерад. Несонда мемири, ҳамун дандонота бушӯи, Исмоил. Дандоном саб сафеда, э бача, чо кара? Просто бачаи хуб шудагим, ба худо намехӯрам. Мир чи чи нависае? Эсем Шариф чико кард? Ҳидоятат кунад Аллоҳ. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Аллоҳ ҳидоят кунад. Мо қатил қавми Лут рафту омад надорем, бародаро. Саломат бошӣ, Рамазон Абдуллаев. Гап нест, бародар. Ман хейтери бобоҷоном нависонда. Э бародаро, ҳақорат накунен, ай худо битарсен. Ҳамин юлист ба чӣ шиди қавоино мекард? Юлиста ман наметонам, юлист. Мир бригада навиштага, бародарҷон. Аммо раҳматӣ момам ҳақоратҳои хуб нишон дода, гапи зиёдтир намегӯм. Як гапат мегӯм. Анаи дандунако, ия мондан барои як кор. И причёскара мондан барои ҳамон хеш таворот. Як ҳафта баъд хеш шаба мина, баъд 2 рӯз баъд ҳамон хеш таворта пурс. Бобоҷон барои чӣ дандунам буда? Ба мефаҳмӣ. Ӯ вақт дига бобоҷон даҳюз не, бобоҷонҷун мегӯй. Аллоҳ лаънатат кунад, ки лангари язната ҳар чӣ мегӯй. Як бор мега бас ку, як бор мега бас ку, як бор бас мекӯ. Мега акай бобоҷон намешава бас кини айдими зиндагӣ ча? И беҳтарин савол дода. Нигаҳ кунед, бародаро. Алҳамдулиллоҳ, ина Исмоил медуна, ман медунам, дига хай бародаро, мо шукр даромади худмона дорем. Аммо дар роҳи хизмати ватан, дар ин ягон корҳои хайр, агар ман накунам, дигар кас накунад, дигар кас накунад, кӣ мекунад? Ина худ худо хайр тия пасанд нест, дар ягон ҷои коре ки намекунӣ. Баъзе мушкилиҳое мешавад, ки ними шав мехезем, рӯз мехезем, дар хизмат ҳастем. Ин чизоро на ҳар кас қадр менад. Ҳамин худо раҳматш кунад, Каромат Шариф шаву рӯз хизмат кард. Вай барои вай миллионер буд, вай муҳтоҷи сум надошт. Аммо алҳамдулиллоҳ барои ватан ҷон дод, барои миллат хизмат кард дар ҳамин ғарибӣ. Номи некаш мон, барои қиёматаш кор кард. Мефаҳмӣ, ба он хотир шумо ин чиза дарк кунед. Яъне ки ҳастанд инсонҳои оддӣ, инсонҳои як кас мулло ҳаст, ба муллогӣ хизмат менамояд, як кас депутат ба депутат, як кас юрист ба юрист. Ҳар намуд бояд мо ба миллат Хизмат кунем. Яъне ки мегӯям, пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ ба 100 000. Мо ҳар як кадому ба қадри имкон бояд дасти як хоҳара, як модарро бигирем. Ҳамин канали мана бидрои бибинӣ, аз давраи открытия ҳамин канал, алҳамдулилло, то ҳозира ҳамаша ман чикор кардам? Инам чанд сол, 3 сол, 4 сол шуд, миннат накардам, дар хизматам. Ҳар як моҳ агар 50 муҳтоҷ, модарои ягон муҳтоҷу мушкилидор муроҷиат кунанд, 50 кас, як касша 500 рубл кӯмак карда бутунам ё ки дастша бигирам, ая чиқили бирорум, ман алҳамдулиллоҳ мегӯм. Мефаҳмӣ? Бигзор мана мекушанд, чикор менам, мега оли тира мехапананд. Каромат Шариф, ман ба Карома, ба хоки пои Каромат Шариф мо намебироем. Ӯ мардак действительно хизмат кард, аммо мо яке аз шахсҳое ҳастем, ки бояд хизмат кунем. Даст мераса, ақл мегира, ба ҳамин кор хизмат кунам. А ӯ ҳаром хӯрдам, нахӯрдам ё мехӯрам, намехӯрам, пеши Аллоҳ ман ҷавоб медиҳем. Аз тани ман дар қиёмат ҷавоб намегӯ. Фаҳмиде суде? Алейкум салом, бародарон. Хеле сози тенҷи, Исмоил, ҳақорат накун, ман Успел накарда додум, бародаро, дар чире, дар вақти гап задан салома гуфтан. Алейкум салом, бародаро. Ин ҳам як воқеае, ки гузашт, миннат накунем. Қатъи Исмоил дар ҳамин Питери шумо шидагӣ буд. Унам гудак, мардак ба се гудакиш дар кӯча мондан, шавакӣ наовардан. Исмоили бечора 2 рӯз дар ошхонаш маҳал шу кард, билет шу гирифт, рафт, сувор шу кард. Ин чизоро бояд шумо бифаҳмед. Ами Амина хоҳар кадме, амия модератормон, беҳад духтараки активный. Ам шаҳри Санкт Петербург, ба гуфти худаш, чиай, донишҷӯай. Ҳозир омадаистам, иншоалло, мефорам ҳар як модератор ман бишносам, ки аст, барои ки метарси. Ҳозир модератор як хелеш дар иҷа мебинӣ, дар хоинорам модераторай. Е хому дина гуфтам: «Хоҳар, шумо ки ҳасте, ки дар ман модератори беҳад активно кор мена, ягон зубор мешава, ягон коро мешава?» Гуфт: «Ман чиям, донишҷӯ ҳастам». Иншоалло, ман мехоҳам, ки қатъи хоҳар вохӯрам, иншоалло, ба қадри имкон дастгириш кунем. Кадоме ҳаста, дар ҳақиқатан агар чӣ боша, донишҷӯ бошад, агар ки боша, баъд иншоалло модератор шумо дар ҳамин корҳои хайри дастгирӣ мекунад бисёр. Ҳамин Маҳмуд Юсуф нависондагӣ: «Ай Аллоҳ наметарсид, худат зан, хоҳар надорӣ?» Номи марди намедорӣ, як бор, ду бор. Охи, як кас нисбат модар худа. Нахоти нисбат як инсони дигар гапо гап зад. Оли коми ягон мардак солут ба ягон як сол фалону фалон ҳақорат карда. Ҳақорат имёз як ҳами гапа гӯ намерасата. Як бор. Кам кам часпидаси, Исмоил. Саломат бош. Саломат бошед. Овозом омадестай, ман насиҳат доштам Маҳмуда. Оҳо, ман на омад, хушнушид. Як часпидӣ? Охи ҳам Маҳмуд як гапа як бор бас буда. Баъзеша мехапӣ, баъд мега амаким навис, бача амаким навис, ҷиянам беақлӣ карай, бачам беақлӣ карай. Баъзеш дар даст мехӯранд, баъд мега амакиму бачаи амакиму фалонӣ гирифт телефони мина навис, баъд путир путир мекунад. Ай, ту. Салом алейкум. Биё. Дӯст. Маҳмуд Юсуф мега ки ту я нависа ки додар ту да уважуха, ту да кор надорам, ман да кор дошта бошем, мардаки на биё дам аз Питер бошем, ай пеш бо бихӯрем ку ҳами чизое ки гуфта соди дар рум ай пеш гуфта метунӣ ё наметунӣ? Аллоҳ ҳидоятет кунад. Я го мечаспид, хеле ҳастанд. Ин ба ту мовоз часпид. Барои ду одам киҷо ба киҷо, бародар, барои ду одам. Бобоҷон пеш по Душанбе омад. Ина бародар, бобоҷон як пеш под мега агар Чӣ, чӣ, чӣ? Бобоҷон агар Душанбе омадӣ, як гӯсфанда дар пеш под. Аллоҳ хайртон тия, ҳеҷ накша, гӯсфанд ягон ниёзманда тия, раҳмат, худо бора хизмататон. Мега Вале мӯи сар бомад, бародаро, тамом, дига мара кал нагир. О, манам мӯи сараш ҳайрон шуд, омада уже. Мӯи сар бурмад, будуне ки ман шаҳри Санкт Петербург мӯи сар рекламакунӣ рафта истам. Мерам клиникашо мегирам, реклама мекунам. Теперь мӯи сарам бурмад, беташвиш. Ҳам бепул мӯи сарам часпондан, ҳам пулам додан. Ҳам инаки мерам рекламашо мекунам. Хайри муҳоҷир хуби тенҷи. Ҳамин суми хубам додан ки ина 1000 километра хеса рафта истодам. Саломат бошӣ, бародар, Аллоҳ хайр дод. Бародарам, ширкати Замзама занг бизанед, 915 442 16 73. Ҳама занг бизанед, ай Душанбе, Ӯзбекистон, ай Москва, ай ҳама ҷо мебаранд. Ҳамин 15 декабр бо рейс дорем, 1200 доллар ва 1400 доллар. Дар Рамазони 15 рӯзи ахираш, аввалаш 1350 доллар, 15 рӯзи ахираш 1600 доллар, як моҳаи пураш 1900 доллар. Дар Рамазон бехӯрок мегирем. Доллар зиёд хӯрдану гаштан хеле. Акай Бобоҷон. Бабай. Пано, ба Худо, ки ба Худо асабон вайрон шуд, дига гав зада наметавонам. Биё, ман нигоҳ мекунам компютерда то охир, биё. Аллоҳ нигаҳбон, Аллоҳ ҳидоят бикунад. Ҳасбуналлоҳ ва неъмал вакил. То ту омадана фатирра мебандем, тайёр мешад. Я 5 соат баъд иншоалло мерасам. Дуогӯ бошед. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хе удалить. Чӣ ба ҳамин мардуми худмона хуб мекунӣ ито? Баъд ин ба сар мешад тёбшапака. Охе, мардум беақл чӣ ҳақорат мекунанд? Аллоҳ бизанатон, мардуми ноодам. Маҳмуда блок кунед. Охи, блок барои чӣ? Бояд бинаву сӯза, бояд хона, комментариҳоро хонаву сӯза. Блок барои чӣ? Маҳмуд, хон, мардум чӣ хеле ҳақорат кардисиянта, хон. Ман тура ба хубӣ гуфтум, насиҳатат кардем, ки э бародар, чӣ дар кор ҳамин гапҳо? Лекин ту бо дуюмбора бо нависонди ҳамун гапҳота. Ана ака, хон, мардум чӣ гуфтесиянта, хон. Билет кай арзон мешавад? Билет баъди моҳи январ. Вай бародар айманда, таҷик, рафиқай, тоҷикай, блогерай, ҳамкорай. Билет то чӣ нахезаку, билет арзон мешавад. Билет баъди моҳи январ арзон шудага, баъди як Чанд сум шудага? Хамдага уже 20 сада хамид. Э, ака, и ҳар сол як борам хеле меша. Бо авзу қимат мешавад. Ози бо авзу қимат меша, айса арзон. И времени. 90 000, ман 44 000 пардохтам, моҳи декабр 23-юм. Ту асли напардохту? 44 000 пардохтам. Э, мардуми тоҷик айда. Фуромадам. Як дафъа чанд қимат шуд. Пули билет намекунам, барам. Охи, Маҳмуд, ман нагуфт, ту хон, охи, хон, мардум туро чӣ гуфтесиян, хон. Дари каса зади, дарта мезананд, мешикананд. Ӯ мардака ту ҳақорат кард, ина ин мардако туро ҳақорат доранд. Барои ҳамин лучше ҳеҷ кара ҳақорат накун, то ки ҳеҷ ка ҳақоратат накунад. Хай. Овқатото ҳамаша дохта шудӣ? Ҳамаш пухта? Кору бору дига. Ҳамин додари ман тилло бачайда. Дидагӣ лаҳзаҳои горора? Лаҳзаҳои горора дидагӣ? Эй бача, дай кофта нашум рафт акча. Бидиям аҳвол ман дида будӣ чӣ хеле. Ой, 112 занг задем, нагуфта не па. Ба худо 112 занг, ина шоҳиди зинда буди ку аки Наҷиб Трам? Намеган дар киҷое намеган эй. Ба ёфтимша. 30-ум модел бурда будиянша. Бо авҷи 37-ум бурдиянша. Ҳамин 30-ум дар куҷое 30-ум меган? Ини РУВД айку ҳамунҷа. Ҳамин Уралский? О. Инҷа нав шида чун ҳамҷоам нав дидестам милиса прицеписа мезна. Чанда канда Исмоил? Чӣ? Чанд канда? 100 000 додум. Граждан Афғонистона? Граждан Афғонистон? Всемирный айоли. Мировой аст, справкаш нагирифти? Билет дора, пага роиш мекунӣ мерам. Чуа? Паги дига мера, хона мера. Рава хонаи қадам гира. Хела чи чиян? Не, на 5 моҳ шуд шаву. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Хуб боша, муаллими шариф, ғариби тоҷикро Аллоҳ нигаҳбон бошад. Саломат бошед. Ман сағираи бедарам нависта. Билет чанд шуд ака? Ай киҷо ба киҷо? Бародаро, барои билет ина рақамҳои WhatsApp дар поён мондаги, ануму рақам дар нависондан гира, ҷавоб додан мегирам билета. Э, аму руғана дар рӯи плита намон бисёр. Бӯи руған бирома. Бӯи руғани зағир. Апа, я шӯрбо бардор тема. Исмоил тоҷик, туда як савол: агар як зани тоҷик дар кӯча монад, ту ёрдамаш мекунӣ ё намекунӣ? Мекунам. Астағфирулло. Ака, саломатит саломатай? Меша, саломатим саломатай. Худат сози, хубӣ? Дидӣ, пурсупоса дидӣ чӣ хеле? Ака, саломатит саломатай мега. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Вали шӯрбо мезанем ҷура, шӯрбо. Муртазоҷон, аммо ака даян лонте нона наовард, занг назади Муҳаммад охи. Э, нонои мулоим аст, сайку бин, ҳамун нонои мулоим. Ба Муҳаммада занг зан, Муҳаммада занг зан, гӯ ки нона биёр, гӯ охи. Ана ҷура шӯрбо мезанем. Кадом маъруфа? Маъруфи кала дар Москва ку вай пеши ман омадагӣ набуд. Бисмилла, авария кара буд. Шӯрбо нағз омадай, ба худо. Шӯрбои бамазза. Шуморо нагуфтам, ака, инами тоҷик. Ки доля метия? Кида? Бачаҳои боло да? Бачаҳои боло киам бо? Акай Наҷиб, ту мана бовар ки ягон кас да ягон кас на доля метия, на ҳечи. На да иҷа метия, на да уҷа. Чанд суме каналат кор куна, аз сари аввал фоиз дорад. Дар Тоҷикистон, дар иҷа чӣ наметӣ? Давлати мо набошад. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Яке шӯрбои гизала омада. Шӯрбои номер як. Ака, любой зот шӯрбои мана таъриф мекунанд. Ҳаминҷа любой каса пурс, фатир шӯрбо, шӯрбои мана таъриф мекунанд. Фатир шӯрбои номер якай. Фатир шӯрбои номер якай. Чанда ин чизу? Ҳа? Аяк то чанда? Чизо? Wi-Fi ай 8 то 1. Повурум граница рафтагай, ҳамин саҳар рафт. Биёя, насиб боша. Граница рош кардӣ? О. Ҳам та мерава. Э, не, мебиёй. Мерава. Не, аз астағфируллоҳ. Ай, патент матен ҳама чиз дорад. Таксист доште? Патент матен ҳама чизаш қоида бия. Бояд ҳамин граница Ва ва граница Узбек, ва гражданин Узбекистона. Иншалло меравам та. Мебиё. Мебиё, мебиё. О! Хонаи Исмоил, дошкаи Исмоил. Повурум биёя, ба насиб боша, фатир шӯрборо аксе мекунам. Шӯрбо 250 рубл, бародарҷон. Тоба, ба хӯрдани ҳамин акани бахилӣ мекунам. Косаҳои косаҳои тоҷикӣ. Ака Исмоил, созӣ меша, раҳмат. I am from Tajikistan. Қимати бад бо дар дигар ҷо чанд сум аст шӯрбо? Не. Чӣ намерӣ? Қарз дорам. Э? Ҳамин дилшод асак мо қарздора мера. Сак мусулмонам мулк мекоша. Шайтона сено мера абсолютно. Қарзома ти мерам, иншаалло. Ният дорам ами хел. Кадом сол насиб мекунам? Э, ки медонам, мумкин як моҳ пасай, 2 моҳ пасай, як сол пасай, ина Аллоҳ худаш медонад. Насиб қарздори ти як додани. То сёна ки ин повур дар граница хмо рӯй карда боши, граница иҷа мегӣ. Граница хидмат куҷо? Не, мера мебиёрд. Не, қарзом алҳамдулилло кандум, ҳамаша, ҳамаш монда. Пули калон қарз карда будам. Не, қарз 160 000 рубл кашидам. Э, худам тоха. Анина да монда будам. Анина, Анина, Анина. Ҷои зур буду. Медони, ман айби худам шудага. Не, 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 ман ба худо расходи калон кардам. Ба худо, ҷои зур буд, дидим хеку. Инҷа да ФМС буд, отдел буд, ФМС буд, анамо отдел ман да минус буд ки. Ҳамин ку саҳариё соати 5 уже одам буд, ба худо. Анам уҷа як кафе кунӣ. Мехаридам. Уҷа ман дига чи бикашидам. Уҷа ку як кафе кунӣ, ҷои зура, ё як кафе дошта бошӣ, ФМС ай. Ҳамин тоҷик, узбек ҳамин саҳар дам дан дари ҳамунҷо очиратам. Бо бегаҳра дар ҳамунҷа. Ваиш документ кунӣ мебиё, ваиш чӣ мебиё, вай ин пуррай одам уҷа. Бачаи панҷӣ, бародаро, пайдо нашуд. Бачаи панҷӣ дар чӣ, дар кӯча буд? Ало, панҷа медонӣ? Офиза мегӣ? Не, я одам. Ҷиги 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 мега ку? Ҷиги ҷиги. Ай, бун бирим, омадӣ ку? Ҷавоб додам. Чанд сум додӣ? 9000? Оту документот ҳама 100%. Чӣ ҷавоб дод? Чӣ да? Ман чӣ ҷавоб додам? Ман медонӣ чӣ ки барои чӣ набурдам? Вай дур ма уҷа я узбека ҳиҷома карда шуда буд. Мана намеқабна. Ҳиҷома да будӣ? Ҳиҷома да. Да пасшини. Дур ма дида ку узбека ми сар пар пари хун. Юп, ман чӣ зори та хуна ку доктор. Документора додум, я блисаша гри дид 100%. Занг задум, гуфтум сертификат тарои кунед ку. Я бева паданалат шуд, патент буд. Патент додум, нигаҳ нигоҳ мена, курьер нависага. Серьёз нигоҳ. Ба худо. Рафтан рафтан дар отдел ду мана падаро мега, говора нигаҳ кунед. Гова иҷа бесе нигаҳ. Ин ҳами хеле Ё мега. Дежурный Кими январ? Дежурный мегӯ ки ту ҳар чиз дар гова. Даст мемурад. Вай штраф данам места. Вай дурун дине, вай чоп карда. Ҳама граждане аз буда ку. Ҳама талонга буда ку. Чё срок шуда? Дина куҷо буданд? Депорт шуда. Граждане бояд бигирад. Надо. Сари граждан Бародар, кадом метро даин? Метро Приморский да. Метро Приморская, Железноводская, 68. Қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. Бародаро, ман ҳами хӯрдан ма бояд нишон диҳам. Рекламаи ман ҳами хӯрдан ма. Ман нахӯрам, кӣ мехӯра авқоти? Ҳамин авқота ман худам нахӯрам, ки мехӯрам? А? Мардуми Азарбайҷан, салом алейкум. Чё-то связи ҳамин корхонаи худмон беҳад безеб шудааст. Умар? Не, ӯ набуда. Дигар шаҳрҳоро накофтен, мега? Не, накофтем. Не, бародар, ҳар гапи нито нанависен, рост мегам. Э, мана ҳеҷ ка ҳақорат намекунам. Ва ё мана ҳақорат надошт ягон кас. Тавақшӯрбо, бале, дорум тавақшӯрбо. Салом алейкум, Исмоил. Ва алейкум ассалом. Дидагӣ, вай ду касан ку барбабар истодагиан, ӯ ёвониро насиҳат дорад ку, ятш магар аз як ғармия дидагиам, ӯ ёвонира чӣ мекунад ку? Аз Худо наметарсӣ, мега, вай ҳақорат мекунад ку. Дидагиам? Ҳаматона Алло нигаҳбон, панотон ба Худо, ман биромадам аз эфир. Бо гав мезанем, бо бегаҳ эфир мекунем, чақчақ мекунем. Ки мана занг зесиям?